رئیس علی مردانов амрохон дид муроди раиси деҳаи ҳамишуллу дар ҳақиқат рост дирӯз 12 соати 10 рӯз буд ҳамин воқеа сар шуда дута бародар Назаров ҷамшед ва Назаров Қурбоналӣ дар пеши трактори худшон мехостанд ки трактора ремонт кунанд таъмир кунанд дар ҳамин ҳолат як оҳане ёфтанд дар қатишон буд як гиҷо гирифтанд ба ҳеҷ кас маълум ҳеҷ кас намедонад ҳамира гирифтанд оварданд ба ҷои ҳамн палис мегӯем чӣ хел баруси палис оварданд бояд мехостанд чизшона ба зада бубуранд дар ҳамин ҳодиса ҳамин чиз таркиш ба вуҷуд омадед ҳардушан бародаро дар ҷои ҳамин ҳодиса ҷароҳатҳои вазнин гирифта дар ҷойшон ба ҳалокат як таша бурдан дар беморхонаи шаҳри Кулуб ҷон дод хадҷа дар ҷои ҳамин чиз ҳодиса ҷароҳатҳои бисёр вазнин бардошта буданд. дар ҳақиқат ҳарчанд ҷароҳати вазнин ягон чизи моддаи тарканда чиз буда ба ягон кас маълум нест як гиҷо гуфтанд чӣ ҳеҷ касе намедонад аз газ нест аслан газ нест барои ки дар вақти газ мешудагад балони газ дар ҳамонҷо мисол мешуди ягон чиз вақте ки мисол чӣ канад нест газ яъне аз тири номаълум тири номаълум буд ира касе намедонад ки чӣ буда ҳамин чиз вақти дар вақти ҷои ҳамн кор кардан ки ремонт мекарданд дар ҳамон ҳодиса ҳамон вақт ҳамин таркиш ба амал омада як касе намедонад ки ай чӣ таркиш шуда چکی دارم مردکو این عیش یکی داره نفشه این عیش نوی اخی نوی شو اومده نیومده من ندیدم ما از سال 2005 همین تراکتورا بچه ما دادم داور روز کردم داکیمیت کردم سوور نشد یکون روزم هایش نکردم که بگم کلوچ در کشوار تو گایکا دوری نداری ما یک چهلک داوری پیش اکسکلوزیو بودم تاری بودم در شوراباد بود اتر امیتوی مکنده ای بزرگ در امین میخریدیم بعد تاکسی روی میکرد تاکسی نمیافتم وقتی خشی میکرد های میکرد خود میرفتم شوراباد هم بچه ما خبر میدیدم هم خیش تاور ما میدیدیم میخریدیم میخورن در خودی کی یکون جاشون یاره باشه و سوزاک میکنن خودک میخورن